дар оғози бозиҳои даври дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ тимҳои Хатлони шаҳри Бохтар ва Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ба ҳам омаданд. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо ҳисоби 2-0 ба суди дастаи Эсхата ба анҷом расид. ҳар ду голи худро футболбозони шаҳри Хуҷанд дар қисми дуюм вориди дарвозаи дастаи Хатлон намуданд. дар оғози қисми дуюм аниқтараш дар дақиқаи 48-ум ҳамлавари дастаи Эсхата Мубинҷон Муминов ба задани гол даст ёфт ва дастаашро ба пеш баровард. шогирдони Игор Суров бо як гол қаноат накарданд ва дар поёни бозӣ аниқтараш дар дақиқаи 89-ум голи дуюми худро заданд. муаллифи голи дуюми дастаи Эсхата Боирҷон Сангинбоев гардид. бо ҳамин тартиб тими Эсхатаи шаҳри Хуҷанд пирӯзии дуюми пайҳами худро дар оғози чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ дар соли 2023 истиқбол кард. дар натиҷаи ду вохӯрии футболбозони дастаи Эсхата соҳиби 6 имтиёз гардида муаққатан ба садри ҷадвали умумии чемпионат баромаданд. дастаи Хатлон бошад ба шикасти дуюми пайҳами худ мувоҷеҳ шуд. се рақобати дигари даври дуюми чемпионати кишвар доир шуд ки бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе тими Файсканди ноҳияи Восеро қабул кард. Билол Сулаймонов аз ҳайати бошгоҳи Файсканд аввалин шуда ҳисобро боз кард. ин аввалин голест ки дар ду бозӣ Рустам Ятимов ба дарвозааш сар медиҳад. чанд дақиқа сипарӣ нашуда аз голи задаи восеиҳо тими пойтахт ҷавоби сазоворе дод. беҳтарин нишонзани бошгоҳи Истиқлол Манушер Ҷалилов ибтидои ҳисобро баробар намуд ва баъдан дар дохили ҷаримагоҳ легионери тими Файсканд Ҷозеф Феон ба қоидаи бозиро муқобили Алишер Ҷалилов вайрон кард ва довори рақобат бошад пеналти таъин намуд. зарбаи ҷаримавии 11-метраро бидуни иштибоҳ Манушер Ҷалилов таслими дарвозаи меҳмонон намуд. ин ду голи задаи Манучер Ҷалилов пирӯзии дасташро дар вохӯрии мазкур таъмин сохт. дар доираи рақобатҳои даври дуюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ тими футболи Хуҷанд дар майдони худ бо дастаи Регар Тадази шаҳри Турсунзода вохӯрӣ анҷом дод. ибтидои вохӯрӣ бо бартарии дастаи Хуҷанд шурӯъ шуд ва ҳамин буд ки дар дақиқаи 45-уми қисмати аввали майдондорӣ футболбози дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев голи нахустини тимро дар мавсими нави футбол ба самар расонид ва ҳамин тавр соҳибони майдон ба пеш баромаданд. аммо дастаи Регар Тадаз ин бартарии рақибро барҳам зад, зеро дар дақиқаи 80-уми майдондорӣ Шерзод Маҳмадиев муаллифи гол шуд ва ҳисоб 1-1 гардид. баъд аз 4 дақиқаи ҳисоб баробар шудан дастаи Хуҷанд маротибаи дуюм дар ин вохӯрӣ ба пеш баромад. ин навбат ҳамлагари сербии дастаи Хуҷанд Дарко Биедов тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Регар Тадаз сохт. будвар мешавем ки Дарко Биедов дар аввалин бозии худ бо пироҳани дастаи Хуҷанд муаллифи гол шуд, вале ин голи ҳамлагари сербӣ низ ба соҳибони майдон кӯмак накард, зеро 2 дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ Регар Тадаз боз ҳисобро баробар кард. ин навбат Шӯҳрат Элмуродов муаллифи гол шуд ва дидори мазкур бо натиҷаи мусовӣ 2-2 ҷамъбаст гардид. будвар мешавем ки дар даври аввали чемпионат Хуҷанд аз Истиқлол бо ҳисоби калон шикаст хӯрда буд ва Регар Тадаз бошад дар майдони худ тими Хатлони шаҳри Бохтарро бо 3 голи беҷавоб шикаст дода буд. акнун дар охир таваҷҷӯҳ намоед ба як эълони мо. бозии аввали даври чорякниҳоии Лигаи Чемпионҳо миёни дастаҳои футболи Манчестер Сити ва Баварияро пешгӯӣ кун ва соҳиби тӯҳфа бишав. барои мисол Манчестер Сити ғалаба мекунад ва бо ҳисоби 2-1 ё баръакс. хулас фикр кунед ва пешгӯии худро дар поёни ин видео бинависед ва ғолибони ин озмунро футболкаҳои брендӣ аз ширкати Формула 55 интизор аст. дар охир 10 нафари хуштоле метавонад соҳиби тӯҳфаҳои мо бигарданд. ба ҳама бурдборӣ мехоҳем.